ҳолатҳои тамбашавии воситаҳои нақлиёт имрӯзҳо воқеан яке аз мушкилоти асосӣ дар кӯча ва роҳҳои нақлиётгарди кишвар хусусан пойтахт ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз чорроҳаи айнӣ назди корхонаи шифрбарории шаҳри душанбе сар карда то ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри ваҳдат ки чанд муддат инҷониб валангор ва таъмирталаб буд таъмиру навсозӣ карда шуд. маврид ба зикр аст ки рӯз то рӯз афзоиши воситаҳои нақлиёт дар қаламрави мамлакат то андозае ба тамбашавии воситаҳои нақлиёт сабаб гашта барои саривақт то ба кору таҳсил расидани шаҳрвандон монеагии ҷиддиро пеш меоварад. бахусус чунин ҳолат дар роҳҳои даромадгоҳ ба пойтахти кишвар бештар ба мушоҳида расида. бо мақсади бартараф намудани тамбашавии воситаҳои нақлиёт вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифт ки аз роҳи товоравӣ яъне роҳҳои канории шоҳроҳҳо истифодабарии ронандагони воситаҳои нақлиётро тавсия диҳад. дар муддати кӯтоҳ роҳи нақлиётгарде ки солҳо таъмирталаб буд аз буриши кӯчаи айнии ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ба самти корхонаи истеҳсоли шифер ё худ маҳаллаи мавлоно то ба ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри ваҳдат аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ таъмирӣ пурра гардид. бо иқдоми созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳама сола дар ҷумҳурӣ сохтмони таъмир ва таҷдиду аз новсозии роҳҳои автоматгарди истифодаи умум пулҳо ва нақбои вусъат ёфта истодааст ки ин барои рафтуомаду бемамнуияти мусофирон ва ҳамлу нақлу молу маҳсулот дар тамоми фаслҳои сол байни минтақаҳои кишвар ҳамчун ҳаракати транзитӣ тавассути кишвари мо ба дигар кишварҳои ҳамсоя шароити мувофиқ фароҳам меоварад. бинобар ин ба ташаббуси бевоситаи роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон роҳи таворавӣ аз чорроҳаи кӯчаи айнии корхонаи шифрбарорӣ тавассути диҳаҳои сангтуда, телмон, ҷангалобод, ноҳияи рӯдакӣ роҳи автоматгарди аҳамияти байниҷумҳуриявӣ дошта, шаҳри ваҳдат роҳи автоматгарди аҳамияти маҳаллӣ дошта, ваҳдатобод шӯрои боло ки ба километри 26,500 метр роҳи автоматгарди аҳамияти байналмилалӣ дошта душанбе, кӯлоб, хоруқ, қулва пайваста мешавад, таҷдиду аз навсозӣ карда шуда роҳи мазкур айни замон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо мақсади пешгирии тамбашавӣ дар кӯчаҳои марказии шаҳри ваҳдат аз ронандагони воситаҳои нақлиёти сабукрав ва мусофиркашон ки ба шаҳрҳои ваҳдат, норак, шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ноҳияҳои файзобод, шаҳри роғун ва ноҳияҳои минтақаи рашт сафар мекунанд ё ба маркази кишвар шаҳри душанбе мепайванданд аз роҳи таворавии мазкур истифода баранд. инчунин ду пули мошингузар дар болои руди кофарниҳон ки солҳо таъмирталаб ва сутунҳои он аз таъсири селу боришоти зиёд корношиам гардида буданд таъмир ва аз нав сутунҳои иловагӣ бунёд карда шуда аз ду ҷониб канори пулҳо барои ҳаракати пиёдагардон низ шароити рафту омад муҳайё карда шуд. ман раҳматлозода музаффар ҳастам, сокини шаҳри ваҳдат. миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баён мекунам ки роҳҳои ноҳамвори моро ҳамвору таъмир карда ба мо доданд. ҳазор раҳмат мегӯем ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. миннатдорам. аз чунин иқдомҳои созанда роҳи таъмиргардида ки масофаи умумии он 25 километрро ташкил медиҳад қисми зиёди сокинони ноҳияҳои шоҳмансур, рӯдакӣ ва ҷамоатҳои деҳоти карим исмоил ва гулистони шаҳри ваҳдат низ истифода мебаранд. роҳ ба шаклу нумои замонавӣ, монфарш ва канори роҳ аз бунёди ҳар гуна дӯкону ашёҳои худсохти тиҷоратӣ ба тартиб дароварда шуд. сокинон аз чунин ободкориҳо ки бевосита аз дастуру ҳидоятҳои созандаи пешвои муаззами миллат сарчашма мегиранд дар вохӯрӣ бо роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва дигар намояндагони вазорату кумитаҳо изҳори сипос намуданд. ман сокини ҷамоати деҳоти гулистон баҳодур ишонқулов имрӯз аз думи худ аз думи тамоми сокинони ҷамоати деҳоти гулистон миннатдоригии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои муаззами кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки як пуле ки тамоман корношоям буд имрӯз мебинем ки як ободу зебо карда баҳри шаҳрвандон омода сохтанд ки имрӯз ин роҳ пайванди дилҳост бигем қатона мекунем ки ба тамоми сокинони ҷамоати гулистон барои ба шаҳр рафтан бениҳоят роҳи наздик шуд ва тамоми халқ хурду бузург имрӯз дар ҳаққи пешвои муаззами кишвар аз таҳти дил дуои нек мекунанд. бигзор ки ҳамеша ҳукумати мо тинҷу ором бошад, сулҳу ваҳдат ҳамеша поянда бошад, чунки албатта ки ин зебогӣ нишонаи сулҳу ваҳдат аст.
роҳи мазкур на танҳо аз тамбашавии минбаъдаи воситаи нақлиёте ки ба самти ноҳияи файзободу шаҳри Роғун, ноҳияҳои водии Рашт ва минтақаи Кӯлоб мераванд, инчунин барои ронандагони мусофирбари вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ роҳи мусоид ва бе талафи вақт буда ронандагон метавонанд аз ин роҳи таворавӣ истифода намоянд. ساکنان ناحیه وسه همه راههای علیزمای کتی و سمت کلاب وسه سفر نفرستند ولی از تماشاوی راهها این راه خیلی خطر است. با این مقصد کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان جهت گذراندن کارهای تشویقاتی و ترغیباتی عاید استفاده نمودن راه مذکور در ترمینال‌های مسافرکشانی منطقه‌های بالاذکر با رانندگان واسطه‌های نقلیات و مسافران منتظم صحبت و واخری‌ها دایر نموده ایستادند. نجیب الله حامیجان، ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان.